салом дӯстон, ду хабари хуш дорем. Имрӯз Лигаи Чемпионҳо аст ва рӯзи дигар ҳам мо ин бозиҳоро ҳатман абзор мекунем. Ҳамчунин дар канали 11 бозингар онҳо прогноз мешаванд ки метавонед истифода баред. Дар ин ҷо мо охирин хабарҳоро ба шумо мерасонем ва боварӣ дорам ки дастгириам меёбем. Ҳоло ҳам шумори зиёди просмотр аз ҳисоби онҳое ҳаст ки ба канал обуна нашудаанд, тамошо карда гузашта мераванд. Рӯзи дигар бозам номи каналро пойз дода видеои моро тамошо мекунанд. Ба зангула зер кунед, аз видеои нав якум шуда хабардор мегардед. Акнун дар ягон ҷо баъз рушнед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва моро бозиҳои марҳилаи якчорниҳоӣ интизор аст. Манчестер Сити дар майдони худ Атлетико Мадридро пешвоз мегирад. Ин аввалин вохӯрии дастаҳо дар таърих мебошад. Кадом даста ғолиб мебарояд ё ин ки бозӣ мусовӣ анҷом меёбад. Реал яке аз фаворитони Лигаи Чемпионҳо ПСЖ-ро гузашта ба меҳмонии Лондон меравад. Челси вақтҳои охир зери фишор қарор дорад. Мағлубияти дирӯза дар чемпионат гуфтаҳои моро собит мекунад. Тамошои бозиҳоро бо 1x бозам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Тоби тилло чун пештара ҷоизаи асосии инфиродӣ дар олами футбол ба ҳисоб меравад. Барои ин дастоварди бузург беҳтарин футболбозони олам мубориза мебаранд. Агар дар охир тӯбро ба Месси ё Роналдо надиҳанд, олами футбол метавонад ҷоизадори нави туби тиллоиро бинад. Маҷалаи машҳури Goal.com рейтинги нави фаворитони асосии ҷоизаро нашр кард. Бояд гуфт ки ин феҳрист рӯйхати охиронаест. Маҷала зуд радабандиро бо дар назардошти натиҷаҳои футболбозон аз нав мекунад. Рейтинги нав барои мухлисони Роналдо ва Месси ҷолиб буд. Алахусус тарафдорони футболбози аргентинӣ рӯйхати навро бо ашк дар чашмон ва ғаму андӯҳ дар дил тамошо карданд. Лео Месси ҳатто дар 20-гонаи аввал қарор надорад. Агар як бозингари қаторӣ дар ин мавқеъ қарор мегирифт, ҳеҷ кас фикру андеша намекард ва ҳатто мо айни ҳол дар бораи он суҳбатам намекардем. Ва аммо паст рафтани Месси ҳамеша бомбаи хабарӣ аст. Боло рафтанаш бошад як ҳолати оддист. Ба гуфтаи бархе аз тарафдорони футбол, Мессию Роналдо аз рӯи адолат айни ҳол бояд дар зинаҳои 50 ва 60 ҷадвал қарор дошта бошад. Дар ҳамин шаб рӯз танҳо номи онҳо ба нафашон кор карда истодааст. Дар ҷадвали ном бурда бошад Левандовски дар зинаи якум аст. ҳамлагари Реал Мадрид Карим Бензема дар мавқеи дуюм қарор дорад. Муҳаммад Салоҳ аз Ливерпул дар ҷои сеюми рӯйхат аст. Мбаппе дар мавқеи чорум ҷой гирифт. Ҳамчунин Модрич, Мане, Бернардо Силва, Марез, Винисиус Junior ва Трент Александр-Арнолд дар 10-гуна мавқеъ доранд. Криштианоро ҳам шумо дар 10-гунаи аввал намеёбед, хоб бо айнакобед, хоб бо микроскоп. Криштиано танҳо дар зинаи 20-уми муддаиёни асосӣ қарор дорад. Ин рейтинг боз чандин маротибаи дигар тағйир хоҳад ёфт. Лигаи Чемпионҳо ва чемпионатҳои дохилӣ ба он таъсири бузург хоҳанд расонд. Дар Тоҷикистон системаи ВАР-ро ҷорӣ мекунанд. Аслан ҳар боре ки мо хабари ягон сохтмон ё навоварии бузургро мешунавем, хурсанд мегардем. Аммо баъд аз дидани нақшаи он ва соли татбиқшавӣ хеле хавотир мегардем. ВАР ба мисли метрои Душанбе солҳои 60 ба истифода дода нахоҳад шуд, балки дар моҳои наздик дар майдонҳои кишварамон ин система ҷорӣ мешавад. Тибқи маълумотҳо аз Федератсияи футболи мамлакат, раванди ҷорикунии ВАР дар кишварамон аллакай оғоз ёфт. Баъд аз 6-7 моҳ дар чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол метавонем истифодаи ин технологияи муосирро шоҳид шавем. Бояд гуфт ки дар бархе аз кишварҳои ҳамсоя аллакай ин навоварӣ мавриди истифода қарор дода шудааст. Бо анъанаҳои беҳтарини мардуми Осиёи марказӣ мо ҳам аз ҳамсоя мебинем. Агар ҳамсоя Opel харад, мо ҳам ҳадди ақал бояд дошта бошем. Агар илоҷ бошад, метавонем Мерседесам оварда дар пеши хона монем. Хулоси гап, ин раванд аллакай оғоз ёфт. Системаи ВАР дар кишварамон барои доварон кӯмакрасонӣ хуб хоҳад шуд. Доварӣ яке аз мавзӯи доғ дар футболи мамлакати мо ба ҳисоб меравад. Мухлисон ва коршиносон сатҳи довариро ғайриқаноатбахш арзёбӣ мекунанд. Баъд аз овардани ВАР ба футболи меҳам бархе аз лаҳзаҳои базбарангез нуқта гузошта мешавад. Ва аммо фаромӯш кардан лозим нест ки истифодаи ВАР ҳам маҳорати хоса талаб мекунад. Нашавад ки ҳамин ВАРро ҳам тоҷикӣ карда монем. Тавре мушоҳида мекунем ҳатто дар футболҳои бузургтарин дар баъзе ҳолатҳо ВАР кӯмак карда наметавонад, вале ба ҳар ҳол ин фоли нек аст ки бисёр мушкилиҳои довариро дар кишвар ҳал мекунад.
Интер аз доштани ҳамлагари мисли Лаутаро Мартинес хушбахт аст. Лаутаро Мартинес шуд аз он аст ки дар клубе монанди Интер бозӣ мекунад. Ҳар дуи ҷониб розиянду хушҳол, аммо дар байн ҳамеша пул аст. Агар Интер пешниҳоди хуби дастҳои дигарро бинад, ин қиссаи ишқу муҳаббат ба анҷом мерасад. Мисоли ин гуфтаҳо Лукаку аст. Аллакай нархе ки бояд клубҳои дигар бо он ба Милан биёянд маълум аст. Нерадзуриҳо ҳамлагари аргентиниро на кам аз 80 миллион евро мефурӯшад. Инҷо нархи минималии ӯ оварда шуд. Дастҳои талабгори ӯ бо ҳам дигар барои ҷалби футболбоз муборизаи молиявӣ хоҳанд бурд. Ӯ дар мавсими гузашта бо 17 гол дар серия А яке аз беҳтарин ҳамлагарон шуд. Имсол аллакай дар чемпионати Италия ин футболбоз 14 гол дорад. ӯ ҳам дар ҷуфт бо Лукаку ва ҳам бо Джеко бозии мустаҳкам ва барқарор нишон дод. дар ҳамин шабу рӯзҳо исми чанд дастае гуфта мешавад ки ба ҳамлагари аргентинӣ таваҷҷӯҳи хоса доранд. дар байни онҳо ду дастаи шаҳри Лондон, қисмати шимолии ин шаҳр Арсенал ва Тоттенхем пешсаф ҳастанд. Арсенал дар симои Мартинес ҳамлагариро мебинад ки ба муддати солҳои тӯлонӣ метавонад хатти ҳуҷумро аз худ намояд. Тоттенхем ба рафтани Кен омода шуда нест. Лаутаро 24 сол дорад. ӯро солҳои беҳтарини корномааш интизоранд. ҳамчунин таваҷҷӯҳи хоси Атлетико ба ин бозингар гуфта мешавад. муҳаббати беандозаи Симеоне ба ҳамватанонаш метавонад омили асосии рафтани ҳамлагари 24сола ба Мадрид шавад. худи футболбоз зид нест ки карьерашро дар сафи миланиҳо идома диҳад, лек агар даста аз ӯ талаби рафтан кунад, Мартинес не нахоҳад гуфт. сабаби асосии фурӯхтанаш метавонад пул шавад. дар мавзӯи гузариш ё нарафтани Мбаппе аз ПСЖ боз далелҳои нав пайдо шуданд. аз тобистони соли 2021 то ин ҷониб мо шоҳиди он будем ки сценарияи ин сериал чанд маротиба иваз шуд. гоҳе ҳама ӯро дар Реал диданду гоҳе бошад гуфта мешуд ки не, ӯ дар Париж боқӣ мемонад. худи Мбаппе ҳам атрофи ин ҷавоби аниқ намедиҳад. аслан ҳамлагари фаронсавӣ худро дар ин ҳолатҳо профессионали ҳақиқӣ нишон медиҳад. ӯ хуб дарк мекунад ки бо ПСЖ шартнома дорад ва ба ҳайси бозингари ин даста ба худ иҷозаи таърифу тавсифи аз ҳад зиёди дастҳои дигарро надорад. чун профессионал наметавонад ишора кунад ки ман баъд аз чанд моҳ футболбози Реал мешавам. гардиши нав дар масъалаи Мбаппе аз худи забони ӯ шунида шуд. баъд аз бозии ПСЖ Валариан ки дар он Мбаппе 2 гол ва 3 ассист анҷом дод, дар бораи ояндаи худ ҳарф зад. ман то ҳол қарор набаровардам ва инро ҳама медонанд. далелҳои нав пайдо шуданд ки барои ояндаам таъсиргузор хоҳанд буд. агар аз ман пурсед ки эҳтимоли монданам дар ПСЖ ҳаст ё ин ки не, ман дар ҷавоб мегӯям ки ҳа, бале имконияти мондани ман вуҷуд дорад, гуфт ҳамлагари 23 сола дар интервюи пас аз бозӣ. бо мушкилӣ метавон бовар бар он кард ки бозингаре мисли Мбаппе қабл аз 2 моҳи анҷоми қарордодаш худро дар чунин ҳолати ноаён монад. ӯ аллакай бо дастаи ояндаи худ шартномаи пешакиро имзо кардааст. ҳатман Реал гуфтан ҳам он қадар дуруст нест. шояд бо худи ПСЖ аллакай ҳамаи корҳо тақ шуда бошанд. дар ин миён пайдо шудани талабгори нав ҳам аз эҳтимол дур нест. ин метавонад Барселона ё Ливерпул бошад. дар бораи ин мо дар видеои оянда гап мезанем. эне ки безор кади қати асфалтон. ба ҳамин таом дӯстон, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, то боздид.